салом дӯстон, чунин ба назар мерасад ки Роналду як даври дигарро пеш мебарад. ӯ аз клуб ноумед шудааст, дағалона трансферро талаб мекунад ва ба даста илоҷе намегузорад. Аммо ба ҳар ҳол достони кунунӣ беназир аст. қаблан Роналду ба осонӣ дастаи нав пайдо мекард ва имконотро аз сар мегузаронд. ҳатто як сол қабл ӯ Манчестер Ситиро писанд накарда буд. Аммо ҳоло ба назар мерасад ки ӯ ба охири роҳ расидааст. Агенти футболбоз Хорхе Мендес ба Барса, Атлетико, Челси, Бавария ва Наполи рафт, вале ҳеҷ кадоми онҳо Роналдуро дидан намехоҳанд. Сабаб дар чӣ аст? дӯстон, футболи калон баргашт. Ба наздикии чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешаванд. Аз хизматрасониҳои шарики мо якис истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. Он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. Дар якис регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. маълум аст ки Роналду 37 сола аст, ҳарчанд худашро 27 сола ҳис мекунад. Вале агар қаблан баҳои ӯ мувофиқ дониста мешуд, ҳоло эътимоди Криштиану ба худаш зери шубҳа аст. Тӯли 4 сол аст ки саволе дар сари ҳамагон монанди чистонҳои Сино беҷавоб аст. бачаҳо чистона пиёве ки Роналду бештар фоида меорад ё зарар. Дар байни мухлисони Ювентус ва Манчестер Юнайтед бисёрҳо варианти дуюмро афзалтар медонанд. Аммо маълумотҳо чӣ мегӯянд? ба назар чунин мерасад ки Роналду бадтарин мавсимро дар сатҳи олӣ мегузаронад. мо як сегменти 5 соларо мегирем. Он танҳо 3 соли охир дар Реал Мадрид, 3 мавсим дар Ювентус ва бозгашти ӯ ба Манчестер Юнайтедро дар бар мегирад. То охири фаъолияти худ дар Реал Мадрид Роналду ба авҷи аъло расид. Шояд мо беҳтарин версияи ӯро дидем. Тақрибан дар давоми тамоми нимаи дуюми мавсим Криштиану дар як бозӣ бештари голро ба самар расонида буд ва бо ҳар як бозӣ голҳои худро зиёд мекард ки ин нишондодҳои боварнокарданӣ ҳастанд. Баландравӣ низ дар графики XG нишон дода шудааст, гарчанде ки маълум аст Роналду аз интизориҳо дида хело зиёд гол задааст. Дар Ювентус ӯ бо сустшавӣ оғоз кард. Сабаб ин буд ки суръати девонавори реализмро нигоҳ доштан ғайриимкон буд. 0-175 гол дар як бозӣ дар соли аввали дар Турин буданаш низ як рақами шоиста аст. Дар мавсими дуюм афзоиши голҳо ба назар мерасад, гарчанде ки мушоҳида мешавад хатти XG хеле оромтар аст. оғози мавсими сеюм дар Ювентус хеле хуб аст, аммо дар ниҳоят регрессия аён аст. Даста боз ҳунарнамоии худро дар Лигаи Чемпионҳо барвақт анҷом дод. унвонро аз даст дод. Криштиану рӯйрост қаҳр карда буд. Дар Манчестер Юнайтед Роналду дар нимаи мавсим мутадил шуд, вале то ба марад даромад ва барои дар мавсими оянда рохат гирифтан дар Лигаи Чемпионҳо мубориза бурд. Аммо мағлуб шуд. маълум аст ки дурахши Роналду камтар шудааст. Барои як ҳамлагари 37 сола ин комилан муқаррар аст. чизи асосӣ фоидаовар будан мебошад. Аммо вай ин чизро дорад? Роналдуи қаблӣ ба дастаҳои пешинааш чӣ кӯмаке мерасонд? аз Реал сар мекунем. Дар ҷадвал ду мавсими Реал Мадрид пеш аз фурӯхтани Криштиану нишон дода шудааст. тасодуфи аҷиб. Дар аввалин овозаҳо дар бораи норозигии Роналду Мадрид бозии бад нишон медод ва бозиҳои баҳорӣ ноором шуд. анҷоми бад дар Ла Лига ҷои сеюм. аз чемпионати Испания маҳрум шуданд. аммо дар айни замон муваффақият дар чемпионат Лигаи Чемпионҳо хуб мебошад. Дар соли 2018 Реал Мадрид ба мушкилоти системавии бозӣ дучор шуд ки бо натиҷаҳои муваффақ дар Лигаи Чемпионҳо пӯшониданаш. ин метавонад кумилан тасодуфӣ бошад. ва ё гуфти гапор Реал аз Роналду безор шуда ин хел кард. қисмати дигари Ювентус. Роналду мехост худашро барқарор карда бо дастаи наваш дар Лигаи Қаҳрамонҳо муваффақ шавад. чӣ шуд баъд? Дар мавсими аввалаш соли 2018-2019 Ювентус бо Алегри серияи Аро бо зиёда аз 10 хол дар садри ҷадвал анҷом дод, аммо аз Аякс дар якчорфинали Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд ва дар даста бозии бад нишон доданро сар карданд. Дар мавсими дуюми Турин 2019-2020 ки аз сабаби ковид боз дошта шуда буд, Роналду ба авҷи аъло баромад. тибқи нишондодҳо дар як бозӣ 1.5 гол задааст ва Ювентус боз чемпион шуд, аммо аллакай бидуни чунин имтиёз ва боз дар марҳилаи барвақтӣ аз Лигаи Чемпионҳо хориҷ шуд, ин дафъа аз Лион. Ювентус мавсимро нобарор шуморида Маурисио Сарриро аз кор озод кард ва умедвор буд ки дар мавсими сеюм Роналду ниҳоят ин корро анҷом медиҳад. бо роҳбарии Пирло Роналду хуб ба назар мерасид ва дар маҷмӯъ нишонзани беҳтарини серияи А шуд, аммо Ювентус ба таври назаррас заиф шуд. ӯ унвонро ҳифз накард ва комилан аз сегонаи беҳтарин дар серияи А 2020-2021 берун рафт ва боз дар Лигаи Чемпионҳо дар даври як ҳаштфинал ноком шуд, ин дафъа аз Порту. баҳс кардан душвор аст ки Ювентус пеш аз имзои Роналду ва пеш аз рафтани ӯ дастаҳои нишондодашон гуногун мебошанд. акнун Манчестер Юнайтед ки то омадани Роналду дар Премер Лигаи Англия
англия мақоми дуюмро ишғол мекард ва барои ислоҳ шудан дар сатҳи олӣ омодагӣ медид. Мо натиҷаро медонем, аммо то чӣ андоза бад буд. То омадани Роналду Манчестер Юнайтед дастаи чорум дар лига бо тақрибан 7% шанси ғолиб шудан дар чемпионат буд. Ҳолон ки аллакай шашум аст, дастаҳои Тоттенхем ва Арсенал аз ӯ гузаштанд. Бале, муваффақияти рейтингро боз зери шубҳа гузоштан мумкин аст, аммо тасаввуроти шуморо чӣ? Худатон як бор фикр кунед ки даста аз куҷо то куҷо омад бо Роналду ва хулоса бароред. Бо ин далел баҳс кардан ғайриимкон аст ки тамоми муваффақиятҳои Реал Мадрид дар солҳои 2010 аз ҳисоби Роналду аст. Кам бозингарон ба дастаҳо чунин таъсир расонидааст, аммо аз соли 2018 ба назар чунин мерасад ки чизе ба таври назаррас вайрон шудааст. Аз он лаҳза Роналду дар дастаҳое бозӣ мекард ки ҳадафҳои ҷиддие надоштанд, ҳатто рӯ ба нокомӣ буданд. Инро ҳам нишондодҳо, ҳам балҳои даста ҷамъ карда ва ҳам таъби мухлисон исбот мекунанд. Дар ин мушкилот бешубҳа танҳо Роналду гунаҳгор нест, балки тамоюлҳои гуногун мебошанд. Ҳоло бошад ягон даста таҷрибаи Ювентус ва Манчестер Юнайтедро такрор кардан намехоҳанд. Намурдему ин рӯзо ҳам дидем ки ягон даста намехоҳад Роналдуро ба ҳайъаташ шомил кунад. Ба ҳамин тамом то наворҳои дигар тансиҳат бимонед. Хайр.